Samajrati avoi tatama biore. ширинмоҳи 3 сола пазмони падараш аст, ки дар Русия қарор дорад. Туйчӣ ба он кишвар ба муҳоҷирати меҳнатӣ меравад, то барои пешбурди зиндагӣ маблағ дарёфт кунад. ӯро дар деҳа якҷоя бо Ширинмоҳ ҳамсару фарзанди дигараш интизоранд. онҳо дар як ҳавлӣ ҳамроҳи падару модари Туйчӣ умр ба сар мебаранд. нигоҳубини кӯдаконро модар бузург ба ӯҳда гирифтааст. به خاطر همین فرزندوش مسکو روی زیست زندگانی چیز ҳамасола қариб 1 миллион тоҷикистонӣ ба суроғи кор ва дарёфти пул ба Русия сафар мекунанд. даромад ва ба ин васила пешбурди рӯзгор як паҳлӯи мусбату муфиди ин раванд аст. дар баробари ин ҷараёни мазкур паҳлӯи манфӣ низ дорад. маҳрумии кӯдакон аз тарбияи падар, бебаҳра мондан аз навозиши ӯ, беқувваи мардона мондани оила. ин аст ки дар оилаи муҳоҷирон корҳои вазнини рӯзгор ба дӯши занон меафтад. Москва чӣ бора? Охиршон кор бикунад. ҳамчунин муҳоҷирати меҳнатӣ боиси эҷоди мушкили дигар низ шудааст, ки ин пошхӯрии оилаҳо мебошад. ҳолати вазнини муҳоҷирон ва расмиёту пардохтҳои зиёд дар кишвари бегона онҳоро водор мекунад то роҳҳои соддаи ҳалли мушкилоташонро ёбанд. ин аст ки муҳоҷирон дар хориҷа бо зан шаҳрвандони он кишвар никоҳ мекунанд то шаҳрвандии он давлатро ба даст оранд. ин боиси муноқиша бо зани аввал мешавад, муносибатҳои онҳоро сард мекунад ва ба пошхӯрии оилаҳо оварда мерасонад. раванди муҳоҷират аз Тоҷикистон устувор боқӣ мемонад. бисёриҳо дар ватан шуғлу сарчашмаи даромади шоистаро намеёбанд. масалан, хонаводаи Туйчии муҳоҷир дар деҳа бо чорводорӣ машғул аст, вале падари ӯ ҳоло тасмим гирифтааст то чорворо фурӯхта бо маблағи он ду писари дигарашро низ ба Русия гусел намояд.